салом дӯстон, ҳама медонад ки бахши муҳими футбол ин чи аст? бале, гол. Голҳо ҳар гуна мешаванд, ё хеле зебо ва ё голҳои маъмулӣ. вале вақтҳое мешаванд ки бозингарон голҳоеро ба самар мерасонанд ки мухлисон як тараф худашон боварияшон намеояд. мо ҳам дар ин навор ба шумо голҳоеро пешниҳод мекунем ки дар футбол дигар такрор намешаванд. рафтем. голи Дмитрий Паед аз штрафной яке аз голҳое шуд ки дар Премер-лигаи Англия касе онро ба шакли будааш шаҳр дода натавонист. 7 бозингари дар девор истода ва ду ҳамдастаи худи Паед дар рӯбарӯяш буданд, вале ӯ бо як усуле зарба зад ки қоидаҳои физикиву химиявӣ ва ҳатто биологиро зери суол бурд. туп як хеле траекторияи худро иваз намуд ки ҳама ангушти ҳайрат газиданд. Златан Ибрагимовичро дар ин рӯйхат ворид накунем, шояд ба суроғи мо биёяд, чунки ҳама кор аз дасти ин шведӣ меояд. ба ҷуз инсони агрессивӣ буданаш вай як қатор голҳои ба қавли необичниро задааст. як хел бозингарон орзу мекунанд ки бо усули чересибя голе бизананд, вале Ибра ба дарвозаи Англия соли 2012 аз масофаи 40 метр муаллифи чунин гол шуда буд. мо 100% гуфта метавонем ки ин гуна голро шояд ягон нафар такрор карда натавонад. ин ягона голи боварнокардании Златан нест. дар бозии охирони худ бо пироҳанҳои ПСЖ баъди зарбаи Ди Мария аз кунҷи майдон туп хеле пас самти Ибра омад ва ӯ тасмим гирифт ки бо гуруди худ тупро вориди дарвоза кунад ва муваффақ ҳам шуд. мо наметавонем дар як роликамон голҳои аҷиби Ибраро ворид намоем ва танҳо ба пири кор буданаш каф мекӯбему идома медиҳем. дӯстон, футболи калон баргашт. ба наздикии чемпионатҳои аврупоӣ оғоз мешаванд ва дастаҳо барои омодагии хуб дидан бозиҳои дӯстона гузаронида истодаанд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Луис Суарес дар бозии муқобили дастаи Малёрка баъди паси додаи Френки де Йонг ҳамлагари уругваӣ бо усули пятка тупро аз болои сари дарвозабон вориди сетка кард. дарвозабон ҳатто фикр ҳам намекард ки Суарес бо чунин усул зарба мезанад ва худи Луис ҳам иқрор шудааст ки ин беҳтарин гол дар карьерааш мебошад. ин голро ба фикрам ҳама дар ёд дорад. голи Эрик Ламела ба дарвозаи Арсенал. Ламела бо усули зебои Рабона ин голро зад ва дар охири мавсим ҷоизаи пушкашро соҳиб шуд. лекин 7 сол қабл мухлисон шоҳиди аз ин ҳам голи зебое бо усули Рабона шуданд ки муаллифи он ҳам Эрик Ламела буд. бозиҳои марҳилаи гурӯҳии Лигаи Аврупо буд ва паси додаи ҳамдастааш ба пои одатии Ламела наомад. ӯ дарҳол тасмим гирифт ки бо пои дигараш зарба бизанад. ҳамагон дар пахши мустақим он қадар аз зебогии ин гол лаззат набурданд, вале баъди тамошои такрори он гол ҳама ангушти ҳайрат газиданд. Супер Мариоро фаромӯш накардед охир? Марио Балотелли ба ҷуз бозии футбол кардан бо амалҳои ғайриоддии худ мухлисонро ба ваҷд овардааст. дар як бозии муқобили Норвич туп баъди расиш ба дарвозабон ба ҳаво парид. Балотелли бошад хурсандона бо китфаш тупро вориди дарвоза намуд. аз ҳама голи машҳуртарин дар таърихи футбол ин голи Роберто Карлоси бразилӣ мебошад. дар бозии муқобили Фаронса довар зарбаи ҷаримавӣ таъин кард. баъди 20 метр ба ақиб рафтан Роберто аз 35 метр зарбае зад ки қонунҳои Эйнштейну Ньютонро ботил кард. туп як намуд траектория иваз кард ки дарвозабони Фаронса ҳатто ба хаёлаш ҳам наомад ки бояд ба кадом самт бипарад. бозингари дастаи Манчестер Юнайтед Хавьер Эрнандес ё ҳамон Чичарито дар як бозии муқобили Челси дар дақиқаи охирони бозӣ баъди паси ҳамдастааш мехост зарбае занад ки баъди зарба туп ба рӯяш бархӯрда вориди дарвоза шуд. аввал худаш ҳам нафаҳмид ки чӣ гап шуд, вале баъди чанд сония хеста голи худро ҷашн гирифт. як хел мухлисони футбол мегӯянд ки Чичарито ягона футболбозе шудааст ки ба худаш ассист кардааст. дар чемпионати ҷаҳони соли 2010 Роналдо 2 сол мешуд ки ягон голеро бо пироҳани Португалия ба самар нарасонида буд. дар як бозии муқобили тими Корея Роналдо мехост дарвозабонро фиреб диҳад, вале туп аз пеши чашмаш гум мешаваду дар гарданаш қарор мегирад ва бо сар ба тарафи пеш мезанад. баъд чӣ? баъд ҳатман гол мешавад.
ҳамлагари дастаи Арсенал Оливер Жиру низ дар задани голҳои ғайриоддӣ устухон надорад. Дар як бозӣ муқобили Кристал Пэлас баъди паси Алексис Санчес Оливер Жиру бо пушти пой голзанӣ кард. Ин голро бо истилои футболист Скорпион мегӯянд. Жиру ҳамон мавсим бо голи задааш ҷоизаи пушкашро соҳиб шуд. Арсен Венгер низ ин голро беҳтарин дар фаъолияти мураббигиаш хонд. Самуэл Умтити ҳамон Умтитие ки ҳозир дар Барселона пушти дар шуда истодааст. Замони дар Лион бозӣ карданаш ҳимоятгар дар як рақобат голеро зад ки худаш бовариаш намеомад. Шояд ин мавсим ягон голи ба ҳамин монанд бизанад. ҳар чӣ шуданаш мумкин. дақиқаи 63-ми бозии Лудогорес ва Тоттенхем ҳама ягон интизори моменти голзанӣ набуданд, вале нимҳимоятгар Харри Винкс баъди қабул намудани тӯб аз маркази майдон эҳсос намуд ки дарвозабон аз мавқеаш пеш баромадааст ва тасмим гирифт ки зарба бизанад. Медонед, дарвозабон Илиев ин голро дар ҳаёташ фаромӯш нахоҳад кард. агар гап дар бораи голҳои зебо равад, ҳатман дар он рӯйхат Роналдиньоро ҷой кардан зарур аст, вагарна гуноҳ хоҳем гирифт. Дар бозӣ бар муқобили Челси дар назди ҷаримагоҳ Рони тӯбро қабул кард ва аз ҳамон ҳунаре ки дар дискоклуб ёд гирифтааст истифода бурда дарвозаро рахна кард. баъди чандсолаҳо Рони гуфт ки ин яке аз голҳои бисёр соддаи ман аст. Ман ҳатто дар кӯдакиам ин гуна голҳоро мезадам. Ман ба суханони Роналдиньо бовар мекунам. Шумо чӣ? бозии мунтахабҳои Қазоқистон ва Албания. Қазоқистон ба дарвозааш гол сар дод ва тӯбро аз маркази майдон ба бозӣ даровард. Айбол Абикен бо як маҳорати олӣ аз маркази майдон зарба зад, ки ғайриинтизори ҳамагон дохили сетка шуд. баъдан ин гол яке аз голҳои беҳтарини мавсими соли 2020 интихоб шуд. чӣ кор бояд кард вақте ки ҳатто табиат мехоҳад ки дастаи ту бойтиад? Дар як бозии Лигаи поёнии Англия миёни тимҳои Ромфорд ва Тарак яке аз автоголҳои хандаовартарин дар таърихи футбол ба қайд гирифта шуд. Бозингар тақрибан аз маркази майдон ба тарафи муқобил зарба зад, вале шамолҳои англисӣ ҳам мисли шамолҳои баҳории худамон сахт будааст ва тӯбро мустақиман дохили дарвоза бурд. Дилан Причет баъди голи задааш дар мусобиқаи мактабӣ чанд вақт ба қавли звездаи интернет шуд. баъди рӯбарӯ шудан бо дарвозабон Дилан як салто зад ва тӯб дар пеши пояш қарор гирифт ки онро ба осонӣ дохили дарвозаи холӣ намуд. шояд Дилан пештар дар футболи амрикоӣ бозӣ карда бошад. Намедонед? Наворамонро бо яке аз голҳои аҷиби задаи Нани хотима медиҳем. Дар бозӣ бар муқобили Тоттенхем Нани бо тӯб дохили ҷаримагоҳ шуд ва баъдан афтид. Сурхпӯшҳо аз довар пеналти талаб мекарданд, вале довар гӯё ки ба ҷои гӯшҳояш ҳам чашм дошта бошад. бихез аз ҷоят Нани мегуфту халос. Дарвозабон фикр кард ки довар зарбаи стандартӣ таъин намуд ва тӯбро дар замин монда зарба задан хост. Нани бошад аз пӯш рафту тӯбро ба дарвоза ворид кард. Нани маккор. дӯстон, кадоме аз ин ҳолатҳо ба шумо писанд омад? Дар комментария ҳатман қайд кардану фаромӯш насозед. То наворҳои дигар, хайр.